Ассалому алейкум духтарако, созен нағзен саломати хуба ихшуги шарфора бинен духтаро я намуд шарфои фасони эксклюзив омадагай ҳози ма шумода нишон метим и бархтора диден оригинал фасон 250 сомон будан аксияшда 180 сомона ҳам қахшоя зина якша мекшоя бинен да ина цветоша бинен бозори корвона духтароиҷа тарафи Тило бозор ҳафтум дарвоза ҳаштум қатора саршавиш инами ҳафтум дарвоза дромаден то охира биёй инами қатора духтаро ҳаштум қатор да инами саршавиш дай ин нуқтаи савдо хушруги бархтора диден нархошон 250 буд ҳози 180 сомон шидагай ин хелишам астай ин намудуш бо дига хелай сангш марҳамат тамошобинони азиз ина ёшам бинен аҷоиб сангча задагай ина кушудагиш ина диден духтаро кушудагиша бинен аҷоиботай хулас ина чанд расветка ҳамаи ҳамино аксияшдагай успет кунен 180 сомонӣ баъдана бо як модели нави дигаш и чанд смашай ишам 180 карден ва духтароира бинен чиха хушрӯвай бархат ду тарафаяй хоҳен ина и тарафаш гирбишинай и тарафаш бархат ина цветош беҳад бо цветои фасон дора бо рӯзҳои наздик ҳамаи расветкош мешава ядрӯзада марҳамат ҳамаи рангош мешава 180 сомон бархатои фасон ана ино ба нотана ба нотои оригинал ё чанд сомон ишам ҳамин нарха 180 сомон тозагиро диден духтаро тозагии сангиро диден ё ҳичи намешаванд марҳамат успет кунен биёен айпеш бо тамошо кунен озина рангошам нишон метам нигоҳ кунен рангоша чиқа рангокои хушрӯ дора марҳамат як бори дигар такрор мекунем иҷа бозори корвонаи тарафи Тило бозор ҳафтум дарвоза то охир шабия нами ҳафтум дарвоза рияди ростаки ҳаштум қатор саршавиш инаи комбахто бо новинка ё чанд пул будиян 180 сомон киҷода расветкош ина миёяна ина 180 сомон то охири навора тамошо кунанд духтарако иҷада аз 20 сомон сар мешава нархошон мана марҳамат ҳози аввал ай эксклюзив сар кардем ай моделои фасон ана баъд ина ино хушрӯ и цветора бинен духтаро қафасонан ино ё чанд сомон инаира бинен духтаро 180 сомон бо муомила мешавад тамошобинони азиз ино ҳамашон ҳамун шарфое ки 250 сом будан ко ҳамун шарфоян ҳози аксияшдагай 180 сомонӣ ана баъд ино хушрӯвана иноям 180 ина ёша 160 метиян духтаро и фасониша бинен и сангиира бинен и хушругиира бинен охи духтаро мана нархошон ҳози 180 сомон шудагай 160 сомон шудагай намудош мана цветоша бинен чиқа бо цветош хушрӯвай инош чанд соман ки ҷони я материалаш фасон буда иқа исетамонда 150 метиян материалаш аҷоиб некем дубайский лён духтаро марҳамат 150 медодиян ана баъд ҳози инаи модела нигоҳ кунен санги нисбатан бо камтаракаш и чанд пул 150 ина миёяна ина духтаро арӯсако 150 сомонӣ ҳамаи рангош ҳастай ина биёен айпеш бо хитон тамошо кунен инош чандан ё 170 сомон ана ино чи анаи тараф ҳамаш 160 сомон ана баъд инаи парпарако чи ино 150 сомон 130 сомон ҳам хеле нарх доранд духтаро оригинал ана баъд анаи икҷода амроҳош ина бо як эксклюзиви дига як хушрӯви дига духтаро 180 сомон бархат оз дига цветоша нишон тим ина духтаро цветоша бинен чихо хушрӯвай ина 180 сомон кардаган бархто шарфои бархтои оригинал марамат ина намудшам ҳаст инамудуш бо фасон и бархт не шифонай неки ҳамқа хушрӯвай духтаро ай пеш афсус сангаш блескаш наомадиста инаварда лекику ай пеш я намуд фасона я намуд хушрӯвай ки маҳқултон мешава ина намудшам ҳастай духтарако нархшон ёра 150 сомон ин намудша диде ана баъд ино амбреян ино чанд пулан ина хеле 160 сомонӣ амбре омадай духтаро ина диден тарафаш хеле чомнитарай тарафаш светлия иҷада чандта рангаш ҳастай ина рангоша диден инаи бо гулош дига хебдай диден намё ҳамаш амбреян ина моделякои фасони амбре аҷоиб хушрӯ ина нигоҳ кунед духтарако як тарафаш дига хелай ина нархошон
вай 160 сомон материалш хушрувай иёям 160 ина иёям хушруванд духтаро 160 сомон шарфои Дубай аҷоиб хушру и сангира бинен чӣ задагай мана шарфои оригинал мекофта бошен ҳатман ина мис нуқтаи савдо биёен ина 160 сомон кардан ана баъд бо ҳаста иҷада дигар хел калсош 180 сомон ана калсо ина иёям бори оригиналанд духтарако марҳамат ҳастида дар корай нависен иё чанд сомон ана инамудо оригиналошанд духтарако якум сортош 200 сомон ана ино 150 сомон ина нигоҳ кунен чӣ хелиян 150 сомон хушрува аҷоиб фасон 150 сомон иё чанд сомон ина духтаро ина маишниёи Дубай 150 сомон ҳами бо накшоин ҳами амбрешам ҳастай ина духтаро ина ира диден чӣ хушрувай 150 сомон ана ҳози ҳами сангчадора амбрешам нишон метем биненда ина миё ҳамаша амбрея на ина глои ҳар хелаи амбре омадагай инора чанд карден қай хушрувай духтарако як бор хитон бинен 160 сомон фасони бадай марҳамат ина касида дар корай метавонен дархост кунен ина рангоша диден чӣ хушрувай 160 сомонӣ мана иҷада чанд та глай аҳамиятен ҳами амбреёра кадомиша мегирен ина 160 сомонӣ баъд обтови дорен шумо обтови надоранд фақат донаи духтарако марҳамат ина инош чанд сомиян ина иноям 160 сомона иям амбреяи духтарако марҳамат ина 160 сомон иёш чи ина инамуд 150 сомон хулас интихоби шарф интихоби румол беҳад бисёрай қисмои болора бинен ҳама шарфои фасон ана баъд ина я новинкаи дига и чанд сомон шарф 150 сомон ина цветоша расветкои хушру ба инаи турдоро чанд сомон ина 180 ина дига моделошам ҳаста 180 иё чанд сомон 160 ина ино 160 сомон мана диден шарф рӯи мол ҳоз бо рӯи молошонам нишон метем 140 сомон ана ино лёно 140 сомон духтарако марҳамат биёен касоне ки бо бесанго мехоҳанд яъне ино ҳамаш бесангана мана бесанго ҳар намудаш ҳастай турецки шарфакҳои фасон 60 сомон 50 сомон инам хеле нархгузорӣ шидагиай духтаро марҳамат ина биёен бо айпеш тамошо кунен ҳози иҷада боша бо румолошона нишон тем румолои фасонам бисёр доранд инчунин анайхе румолои калони фасон ҳастай чанд намудаш ҳастай и 100 сомон ая ира нигоҳ кунен моли Дубай баъд ана иё ҳастай иё чанд сомон ана ино 70 сомон ин румолошам хушру қисми боло 100 сомон ана и поёнда 20 сомон сар меша 20 сомона дора 50 сомона дора иҷада ҳар хелашай марҳамат ина бо бинависенша мефаҳмонатона кадомиш чанд сомай метонен ки харидорӣ кунед ина миёям ҳамаш румолай ина румоло чандай қисми поён ина ина иҷада нигоҳ кунед духтаро 50 сомонаш ҳастай бо ҳастай 80 сомонаш ана иҷада бо ҳаст румол инаи балхо хушрува ина ё бархтан духтаро балхан 160 сомона чанд та расветка дорад марҳамат биёен бо айфеш хитон бинен ина ино ҳамаш румоланд духтаро румолотон чанда ё 50 сомон 60 сомон инам хел нарх гузорӣ шидагиай духтарако ина иҷада нигоҳ кунен румола бинен чӣ бисёрай румолои навинка чанд сомиё ина ин духтарако калони хушру ина 70 сомон румолои хушру мана ҳамаи рангош ҳастай и дастангитон чанд сомон ана иҷа бо 50 сомонашам ҳастай диден ҳамаи рангош ҳаст духтарако нависен насангош ҳамаш бо подсветои хучон оригинал беҳад фасон ина ёям хушру мана марҳамат метавонен биёен айпеш бо хутон тамошо кунед и чанд сомая 50 сомон қаймулоима ки хушрувае мана 50 сомон ҳамаи ранго ҳастай и тараф да ина бо шарфо ҳаст иё чанд сомон
اینا 80 سومونه هست. 80 سومونه اینجا به اکثریتش با 80 سومونه. بازار کاروان طرف تیلا بازار تماشا بینا هفتم دروازه، اینا می هفتم دروازه را دیدین، نام دروازه تا آخر بیاین هشتم قطار دایم دخترک من تاگی هشتم قطاره بیاین با حضور انتخاب کرده خریداری کنین.